5 сафедии тухмро дар зарфи поку тоза бо каме намак лат мезанем ва баъдан 250 грамм шакарро дар 3 дафъа кам кам илова мекунем. суръати ҳамзан бояд паст бошад то шакар комилан об шавад ва ҳамагӣ 7-8 дақиқа лат мезанем. баъдан 1 қошуқ оби лимӯ илова мекунем ва 20 грамм нашоиста ва баъдан онро ба лали тафтон мегирем. дар он коғази ҳатман бусифат бояд бошад чун начаспад ва баъд тафтон равон мекунем ба муддати 35-40 дақиқа. кремро ман аз хома тайёр кардам. 200 грамм хома гирифтам ва 100 грамм пудрашакарӣ. албатта метавонед бо ширқиём ҳам кунед. умуман инҷа вобаста ба хоҳиши худатон аст. ва пудрашакарро ҳамагӣ 100 грамм яъне баробар ба 5 қошуқ гирифтам. аз ҳад ширин ба фикрам дар кор ҳам нест. баъде ки комилан сард шуд, ба рӯи он крем мемолем. ғафси ва тунуки крем вобаста ба худатон ҳаст. чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст, ҳам хел зиёд ё кам молед. ва баъдан мева мечинем. мева ҳам вобаста ба хоҳиши худатон. рулетро ороиш медиҳем ва онро то субҳ дар яхчол нигоҳ медорем.